ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати бародармон Ҳоҷи Меҳробро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба куллӣ фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. ин бародарон бародари тоҷики хидмон аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, Ҳоҷи Меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, марҳамат, дар ватсапшон нависед роҳи сафед. худованд нигаҳбонатон бошад. дӯстони азиз, шумо айни ҳол қарор доред дар шабакаи арзон TJK подписатсия ки лайкҳоро фаромӯш накунед ва дар комментария чӣ хеле ки хона мехоҳед обязательно бинавис. ҳаракат мекунем ҳамон хонаро пешкашро мегардонем. дӯстони азиз, ана касоне ки аз ноҳияи Фархор хонахар бошед, марҳамат, хонаро бо диққат тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ ҳастад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳқон ариқ, деҳаи арча. дӯстони азиз, хулоса хонаро бо диққат тамошо кунед. 4 дар хонаи нимтайёр дохтагиай, 8 сотиқ заминай. дар наздикии хона масҷид, магазин, мактабам ҳаста бардоро. обу светам ҳаста, ягон камбудӣ надорад, дарахтҳо мевадиҳа надорад. 8 сотиқ замин, заминшам бениҳоят калон. ва дӯстони азиз, ба хотири пешраимо аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед. хулоса 4 тарафи хона маҳкам нест, яъне ки забор надорад ва 3000 дона симентблок дорад барои забор кардан, яъне ки барои гирди атроф маҳкам кардан 3000 дона симентблок дорад. бародорон азиз, ва хона бо хишти лои бардоштагия савдо мешавад. нархаш 150 000 сомоне. ина дӯстони азиз, боз мегӯям ки канали Арзон TJ, номша Арзон TJ мондагӣ ва хонаҳои қимат мемонад. ина дӯстон, баҳри шумо хонаи арзон дар ноҳияи Фархор, деҳаи Арча, 4 хонаи нимтайёр ва 8 сотиқ замин ва як расидга санги обӣ дорад. 3000 дона симентблок барои мисол забор кардан. марҳамат дӯстони азиз, номери ватсап мондагӣ, тариқи ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба дуюм эълони имрӯзаи мо. квартираи фурӯшӣ ҳаст, яъне ки навострока гуфтагӣ аз шаҳри Душанбе бон. шаҳри Душанбеда қарор дорад ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки Колсовои Профсоюз. дӯстони азиз, квартира худаш доми 16 этажа мебошад. дар 8 этаж квартира мебошад. дӯстони азиз, духонага ва дар наздикии квартира мактаб, магазин, балниса, садикам ҳастад. дӯстони азиз, спортзал 61 квадрат мебошад. ана 1 квадрати метраш $650. дӯстони азиз, марҳамат кунед, касоне ки хонаи квартираи навострока гуфтагӣ буданд дар шаҳри Душанбе. номерҳои ватсапаш мондагӣ дар номерҳои 7631 занг бизанед. маълумоти пурра аниқтар шумо аз худи сиёбашон дастрас намоед. апаҳову хоҳарои азиз ва акаҷонову бародарони азиз, дӯстони меҳрубон, канали додарчанона аз ҳаматон хоҳиш мекунем дастгирӣ хуб кунед. барои хотири дастгирӣ кунем ки ҳаракат мекунем, мано хонаи арзон реклама мекунем. боз як тӯрига хонаи арзон аст дар ноҳияи Восеъ. дар ноҳияи Восеъ ҳастад дӯстони азиз, деҳаи Файзобод, 8 сотиқ замин ва дар хона. нархи хонаро 135 000 сомон мега. бародарони азиз, хулоса шкатуруш кардагия монтаж кардагия монтажи эмисо электрикиш
ватсапш мондагии 2 дар хона бо калидор ҷои кухнӣ дорад, бо бетони 4 тарафи хона бо спемило. дӯстони азиз, маҳкам кардагии хулоса хонара бо диққат тамошо кунед. як хонаи дигар рехтагӣ тайёр ҳаст баҳодиро. ина марҳамат кунед, хонара бо диққат тамошо кунед. боз нагӯед ки арзон теҷаки хонаи арзон намемонад. хонаи арзон танҳо аз канали арзон теҷаки дарёфт мекунед. нархаш 135 000 сомония. занг бизанед, бигӯед ки акай ҳамаи соҳибхонаро занг бизанед, мисол бигӯед ки аз канали арзон теҷа гирифтам. ман ҳаракат мекунам, кӯшиш мекунам ки боз ҳамира аз 135 та арзонаш мекунад. хуб дӯстони азиз, тариқи ватсап номерош 987 90 36 90. марҳамат, тариқи ватсап муроҷиат кунед. широи нари Данғара дар ҳаминҷо ҳастем. марҳамат, як хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара бо нархи арзон, деҳаи Қурғсой. дӯстони азиз, хона 3 дар хонаҳай ва банияи дарунӣ дорад. калидори дароз дорад. замини 6 сотиқ заминай. калидор ва бания дорад. дӯстони азиз, нархша 185 000 сомон мега. марҳамат, хонара бо диққат тамошо кунед. мисол чӣ хел ремонтҳои хуб кардагиай, хона нав сохтагиан. бодрони азиз, дастфирошни фурӯхтесай. номерои дастиш ина бо диққат хона тамошо кунед. хонаҳо калони хушванд, яъне ки дарони хушвай, ҳамаи чизҳои ба качи сия бадро. нархаш 185 000 сомонӣ бо савдои хуба мешавад. телефони барои тамос 989 99 43 35. марҳамат, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтаршон аз худи чӯбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хушхабар ба кадом меояд ки студентский билет дар кортон бошад, ба шумо акай далер кӯмак мерасонад. марҳамат кунед, студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳояша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частный кор кардиса бошад, ҳамира туғрӣ мекунед, дигар патент дар код намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. нархи договор 17 000 рубл яксолааш. шумо метавонед тариқи ватсап документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, акай далеро муроҷиат кунед, дар ватсапашон нависед. дӯстони азиз, шумои хона дидесен, хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, хонаи заминӣ назди ҳавлигӣ 50 сотиқ замин, 4 ҳуҷра, веранд, 2 та пешдолон, гараж, 2 анҷомхона, кухнӣ, дегдонхона, 2 та ҳамом, 4 дар хона бодрони азиз. 2 ҳамом, оғилхонаи калон дорад, 2 калдонхона дорад, 15 сотиқ боғ назди ҳавлигӣ 14 гектар. замини хоҷагӣ аз ин борад 3 гектар замини киштзор ва 5 гектар бешазор, 1 гектар боғ, 5 гектар дигар чоргоҳ, яъне ки барои мисол говчаронӣ кардан. алафзор хона дар ҳолати хуб, нархша 270 000 сомон мега ба ҳамаш шоритош. бештари маълумота тариқи телефон 980 88 06 06. марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас намоед. дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Даҳана, деҳаи Хуҷачархӣ. марҳамат, тариқи номерои телефонаш муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони авватиямон, хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши мошинбозор. 2 дархона ва 2 сотиқ замин. чашмота бипӯш хита дар даруни ҳамаи хона 138 000 сомона ҳисоб кунед. дӯстони азиз, марҳамат кунед, 138 500 сомонӣ. аз канали арзонтеҷаки ҳатман саломи моро бирасонед. хулоса кухниам дорад бардоро. ина хонаи арзон дар ноҳияи Рӯдакӣ, рӯпарои мошинбозор. номераш 0404. дӯстони азиз, мондагиай илтимос мекунам, аввал мисол числаи ҳамирӯзаро бибинем. числаи имрӯза 5 июл аст. дӯстони азиз, занг бизанед, тариқи номерои дастиш муроҷиат кунед. маълумоти пурро аниқтаршон аз худи ҳисобашон дастрас намоед.
ва дӯстони азиз, эълони навбатиямон срочна хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Заринқул. хона дорои 3 сотиқ замин ва 3 ҳуҷра иборат мебошад. 2 ҳуҷрааш ремонти замонавӣ дошта, як ҳуҷраи дигараш миёна ремонт дорад. хона кухни, баня, туалет, дегдонхона дорад ва як бочкаи панҷтонага дорад. хулоса роҳи калон, мактаб, масҷид ҳам дорад дар наздики хона. ба хона қариб ҳаст ямихели мактаб, масҷид. хонахари аниқ бошед, нақша 180 000 сомонӣ мегӯям, бо савдои хуб ҳам мешавад. бародарони азиз, номерош мондагӣ марҳамат кунед. касоне ки канкини хадо бошад, дар номерҳои 987 42 35 16 занг бизанед, аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хона дошта бошед, ҳатман дар ватсап мо роя кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда рекламаи хубаш мекунем. дӯстони азиз, ҳама касар созани хуби саломатиё хубан, шумо қарор доред дар канали Арзон ТЖ. боз ҳамаи канали Арзон ТЖ ҳар рӯза баромад кардисан додарчатон. канали додарчатон дастгирӣ кунед дӯстони азиз, подписатсия кунед. мегузарем ба якумин хонаи фурӯшии мо дар видеои имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи панҷум, замошка 8 сотиқ замин дар хона. 30 наву дарахтҳо мевадиҳанда дорад. ҳезумхона, ҳоҷатхона, морхона ҳам дорад. ҳавзи 10 тонага ҳуҷҷатҳош бо маслиҳат ҳам бародарони азиз, нақша 170 000 сомонӣ мега. хулоса дарвоза дорад. ана дидесен дӯстони азиз, хонаро барои зиндаги кардан тайёр аст. хона бо хишти лои бардоштагӣ, ҳама документош, мисол документош бо маслиҳатанд. нархаш 170 000 сомонӣ. боз муомилаи хубам дорад. марҳамат, тариқи ватсап муроҷиат кунед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, вокзали Ҳисор, карочи тарафҳои салхози 50солагӣ. як комната 8.5 сотиқ замин. дӯстони азиз, хонаро бо диққат тамошо кунед. 8.5 сотиқ замин аст ва як комнаташ мисол бениҳоят дарози хушвай. ана гиридаш 4 тарафаш бо симинблок маҳкам кардагӣ, участка, чоркунҷа, оби свет ҳам ҳастай. ҳамаи документош 100%. якта меҳмонхонаи калон дорад. алишк ва квартира дар шаҳри Душанбе бошад. дар наздикии хона масҷид, мактаб, мағозаам ҳастай бародаро. дар шаҳри Ҳисор бародарони азиз, вокзали Ҳисорш мегӯям. хулоса ҳамун тарафҳо як комната меҳмонхонаи дароз будааст. 8.5 сотиқ замин. нархша $51000 мега. $51000. номерҳои ватсап 886 55 40 40. марҳамат кунед номерҳои ватсапш. касоне ки харидори ҳамаи хона бошед дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи сиёбашон дастрас намоед. квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Гипразем, Борбад 93, яъне ки Соколни этаж меган. масоҳати хона 35 метр квадратӣ мебошад. нархша 175 000 сомон мега. хона таҳхона мебошад. нашоди документош ҳамаш 100% бардоро. марҳамат кунед, ана квартира бо диққат тамошо кунед. касоне ки дар комментария менависед аз шаҳри Душанбе то 100 000 сомона квартира биё, марҳамат дӯстон, хонаи мисол таҳхона ҳастай, баня, ошхона, кухни, хулоса ҳама чиз дорад. нархаш 175 000 сомонӣ. хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Тебалай, карочи 3 дар хона ремонти миёнавӣ барои зиндаги кардан тайёрай. 8 сотиқ замин аст. хулоса вақте ки дӯстони азиз гирифтем, мо камтар як хатун ремонтиш мекунем, сафедиш мекунем. нақша 150 000 сомон мега. бо савдои хубам мешавад. марҳамат, хонаро бо диққат тамошо кунед. ба касоне ки маъқул бошад, 3 дар хона 8 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Тебалай. телефонро барои тамос 918 49 07 53. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи сиёбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафҳои деҳаи Истиқлол. хона аз 4 хона иборат мебошад ва як ҳамоми дигар дарунӣ дорад. хона стяжка, пол монтаж, светиш катуриш кадагиай, 4 най потолок, 6 тиреза пластикӣ дари главниш ҳастай.
беруни хона шкатурка кардагӣ, чор тарафи хона маҳкам, 4 сотиқ замин ва гирди хона фундамент рехтагия, заборшам ва сементблокшам мисол ҳаста бодон азиз. дар пеши ҳавлӣ 4 сотиқи дигар барои боғ парварӣ ҳастай. дар пеши хона об ҳам ҳаст. оби нӯшокӣ шаҳодатномаи хона 100% ҳастай. касе хона мехара, марҳамат, нақша 160 000 сомон мегӯяд. илони мо дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Истиқлол 5, яъне ки гарадоки Ленинградиш мегӯянд. оби свет ҳам ҳастай. духхонага 10 сотиқ замин. анҷомхона, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад. хонара соли 2015 яъне ки сохтагия. дар наздикии хона мактаб, магазин, аптек, масҷидам ҳастай ва обиш оби ҷӯйбор дорад, оби водопровод дорад, хулоса оби светам дорад. 10 сотиқ замин, нархиш 340 000 сомонӣ. марҳамат, дар номерҳои 3444 занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсонда шавед. ба канали мо арзонтеҷа ҳатман подписатсия кунед, ҳаракат мекунем, хонаҳои арзон реклама мекунем. ва дӯстони азиз, мисол чӣ хеле хона мехоҳед, ҳатман дар комментария бинавис ва подписатсия ка интизорша ҳаракат мекунем. ҳамон хона гуфтагида дар ҳамаи канали арзонтеҷа иншоалло ки рекламаш мекунем. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Шаҳри Нав, деҳаи ҷузъи боло. даххонага 10 сотиқ замин ва обу ва барқам дорад. мактаб, балниса, масҷид, аптекам дӯстони азиз дорад. хулоса даххона ҳамаш ремонти хуб дорад ва деэтажа мебошад. дӯстони азиз, нархша 1 миллион 250 000 сомон мегӯяд. соҳибхона ҳами хеле қайд кардаги ки нархи хонаро ҳами қадар бугӯ, ана 10 та хона, 10 сотиқ замин. хулоса дӯстони азиз, дита номери ватсап дорад, 4911 якум ватсапаш, 6053 дуюм ватсапаш ҳастай. тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. раҳмати калом барои суханҳои беҳтаринон, барои дастгиритон ва барои лайк, подписатсиятон. иншоалло ки ҳаракат мекунем, хонаҳои арзон дар канали арзонтеҷа ҳаракат мекунем, пешкаши шумо гардонем. обязательно дӯстон подписатсия кунед, дар комментария арзонтеҷа ба пеш мерасем ва касоне ки ҳамаи видеои мо то охир тамошо карда бошад, дар комментария ҳамаи смайлика бимонед. хуб дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ бошед, дастгири шумо пешравӣ мост. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.